ҳамасола ҳафтаи сеюми моҳи май бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ баргузор карда мешавад. дар ноҳияи кӯшониён таи 3000 ҷавонони наврасон ва калонсолон иштироки фаъолона карданд. гуфтан ҷоиз аст ки дар ноҳияи кӯшониён аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба рушду нумӯи соҳаи варзиш диққати ҳамаҷониба равона гардида дар тамоми гӯшаю канори ноҳия толорҳою майдончаҳои варзишӣ фаъолияти пурсамар доранд. роҳбарияти ноҳия изҳор доштанд ки варзишро қосиди сулҳу дӯстӣ меноманд. давидан барои саломатии инсон ва дуруст интишор ёфтани ҷисму рӯҳ нақши бузург дорад. ашхосе ки мунтазам ба ин намуди варзиш машғуланд ҳамеша солим, болидарӯҳ, чусту чолок ва ҷасуру далер мегарданд. ҳамасола дар дави миллии дӯстдорони варзиш варзишгарону аҳли ҷамъиятчигии ноҳия иштирок карда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. баъри оммавӣ гардидани ин намуди варзиш дар ноҳия тадбирҳои ҳамешагӣ андешида мешаванд. боиси хушнудӣ ва сарфарозист ки дар саросари кишвари азизамон таҳти сиёсати хирадмандона ва варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯзи дави миллӣ ҳафтаи сеюми рӯзи якшанбеи моҳи май баргузор мегардад ки имрӯз мардуми сарбаланди ноҳияи кӯшониён дави миллиро бо як шукӯҳу шаомати хоса истиқбол гирифтанд ва дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи кӯшониён бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар доираи моҳвораи ҷавонон ки як моҳи ҷавонӣ дар ноҳия чорабиниҳои маърифативу фарҳангӣ, варзишӣ ва сиёсӣ баргузор гардид, тасмим гирифтем ки то рӯзи ҷашн дар тамоми ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия чорабиниҳои худро дар як сатҳи баланд омода созем. имрӯзҳо як мактаби варзишӣ, 38 толорҳои варзишӣ ва 66 майдончаҳои варзишӣ фаъолияти доимӣ доранд ки ҷавонони зиёде дар риштаҳои гуногуни варзиш машқу тамрин менамоянд. дар дави миллӣ вобаста ба синну сол масофа аниқ гардида ҳар як нафар дар масофаи муайяншуда марраро фатҳ мекард. ҳама бо рӯҳияи баланди варзишӣ дар мусобиқа иштирок доштанд. аввал наврасон ба масофаи 500 метр давида марраро фатҳ карданд. барои занону бонувон низ масофаи 500 метр муайян гардида буд. аз тамоми гӯшаю канори ноҳия занону духтарон иштирок карда маҳорати хуби варзишӣ нишон доданд. даври сеюм миёни ҷавонону калонсолон баргузор гардид. ҳар як иштирокчӣ маҳорати баланди варзишӣ нишон дода кӯшиш мекарданд ки тезтар ба қулла расида соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гарданд. масофаи дучархаронон аз 2000 метр иборат буд ки ҳар як варзишгар кӯшиш мекард ки маҳорати хуби рондани велосипедро нишон диҳад. мақсад аз баргузор кардани ин чорабинӣ таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва оммавияти он дар байни аҳолӣ мебошад. аз иштироки васеъи сокинон аён буд ки дастуру супоришҳои сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти шуғл варзидан ба варзиш ва оммавигардонии он миёни аҳли ҷомеа дастгирии ҳамаҷониба ёфта сафи варзишгарон сол то сол афзоиш меёбад. дар маросими тӯҳфасупорӣ маълум гардид ки миёни ҷамоатҳо варзишгарони ҷамоати деҳоти Заргар ва миёни муассисаи таълимии рақами 20 иштироки фаъолона карда қисмати зиёди тӯҳфаҳоро соҳиб гардиданд. ба иштирокчиёни фаъоли мусобиқа низ тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиш тақдим карда шуд. дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ дар ноҳияи кӯшониён дар сатҳи баланди сиёсӣ ва варзишӣ баргузор карда шуд.